салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали ман. Дӯстони азиз, имрӯза влога аз ҳаминҷо сар мекунем. хостам имрӯз боз як намуди тарзи тайёр кардани маскара барои шумо нишон диҳам. бисёриҳо дар комментария савол дода буданд, дер боз аст ки ҷавоб дода натонистам. бахши зиёд мехоҳам аз ҳамаи шумо духтарон. дар ҳамин канали ман ки маскае ки ман тайёр мекунам, он чизое ки ман худам чанд вақт аст ки истифода бурда мегардам, ҳамон чизҳоя барои шумо ҳам ҳаракат мекунам снимат карам. Ба дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидосед, дар дасти ман лимон аст. Дар инҷо лимон ҳам барои саломатӣ, ҳам барои истеъмол кардан, ҳам барои маска рӯи истифода бурдан хеле фоидааш аст. лекин ина як миқдори муайянаш аст. Агар лимонам бисёр истеъмол кунед, агар давлении одам паст мешад, сари одам чағ мезанад. аз ҳамин сабаб меъёри худаш аст барои истеъмол карданам, барои маска тайёр карданам. бисёриҳо занҳо нависта буданд ки дар комментария барои тоза кардани доғи рӯй. дӯстони азиз, бисёри вақтҳо дар ҳамин аввали баҳор ёки дар вақти ҳомиладорӣ ёки баъди фарзанд ба дунё овардан хеле рӯи одам доғ зер мекунад. вақте ки рӯи одам доғ зер кунад, занҳо мо худомо медонем, дар гирду атрофи мо маслиҳатгар хеле бисёр мешад. ина кунед ёки ихе кунед, ёки инҷа равед, ихе кунед гуфта ихе маслиҳатҳо бисёр мешад. вақте ки агар дар аввали баҳор рӯтон агар доғ зер кунад, агар ин ҳатман бо косметолог бояд шумо косметолог баравед, ёки он чизе ки дар хона домашни условия истифода мебаред, бояд вай чиза шумо донистанатон дар кор ки оё рӯи шумо ва тоғрӣ мебиёд ё намебиёд. баъзеҳо мегӯянд ки соки алоӣ ё зарди тухм барои одам намешинад, ёки агар тухмолим вай мекунад, аллергия медиҳад гуфта барои ман чанд одамо савол дода буданд. аз ҳамин сабаб духтаро, вақте ки як чиза истифода мебаред, ин рӯ як ҳусни инсон аст, ҷои нозук аст. аз ҳамин сабаб як чизе ки истифода мебаред, аввал ҳамавақт донед ки оё барои шумо тоғрӣ мебиёд ё тоғрӣ намебиёд. вақте ки бо домашни условия агар маска тайёр мекунед, ҳатман бояд минути кам ба нигоҳ доред рӯи худатон, ба 10-15 минут нигоҳ доред. оҳиста оҳиста баъд 20-25 минут агар рӯйтон ба ягон хел аллергия набиёрад, агар баъд дальше продолжат мекунед амон бо условии хонагӣ маскае ки тайёр мекунед. вақте ки дар вақти ҳомиладорӣ, дӯстони азиз, ҳама занҳо доғ зер мекунад, аз сабабе ки ин полни гормони занҳо алиш мешад. аз ҳолате ки беремени набудан, аз ҳамин вақте ки беремени мешад, гормони занҳо тамоман дигар хел мешад. бисёр мо асабонӣ мешем, бисёр монда мешем, бисёр хоб мекунем, беиштӣ мешем. аз ҳамин норасогиҳои витамин ҳам барои занҳо доғ зер мекунад. вақте ки баъде ки фарзанда ба дунё овардидам, доғ мемонад. дӯстони азиз, бо эътибор бошед дар ҳамин вақтҳо. бо гуфти медикаҳо дермовосстановление мешавад даруни 6 моҳ. ба дар ҳамин даруни 6 моҳ шумо ҳамин гирду атрофе ки суханҳое ки мешунавед, дӯстони азиз, баъзеҳо мегӯянд ина кун ёки ина мол ёки манин крем нағз гуфта, ҳама вақт дониста гиред ки ҳиҷи вақт кремҳое ки мо авай 300-400-500 рубл бихарда рӯи мо мекунем, ваҳо ягон хел фоида намебиёрад. мо вақте ки таваллуд карда мешем 6 моҳ, чӣ хеле ки ман ҳозир гуфтам, дермовосстановление мешавад. барои ҳамин
ягон хел крема мумкин нест, ягон хел домашний условия мумкин нест. Фақат мо аз внутри организм бояд нағз питаться кунем, правильно питаться кунем, аз чизҳои жирни бояд паҳрез бошем. Ман дӯстони азизози барои шумо як чиза нақл мекунам. Вақте ки ман Абубакрама дар Тоҷикистон таваллуд карда будам, тарзу рафтори духтурою унҷава баъди ҳомиладорӣ худ нигоҳ кунӣ занҳо дигар хел равишашон. Вақте ки Усмона дар Москва таваллуд кардам, дар ин ҷо равишу парвариш кардани худи инсон дигар хел аст. чӣ хеле ки мегӯянд дар куҷо ки бошед бо ҳамун табиат одат мекунем. Вақте ки дар Тоҷикистон ман таваллуд карда будам, Абубакра вообще паҳрезам набуд, ё ки анон хӯрдан, ё аз жирни хӯрдан. На самом деле духтуро инқадар эътибор намедоданд, чунки ман первый род буд, ман намедонистам ки бояд одам баъди таваллуд кардан бояд чиро истеъмол кунад, чизе истеъмол накунад. Ман гапа росташ намедонистам. Вақте ки Москва омадаму Усмона дар ҳамин ҷо таваллуд кардам, ман аз бисёри чизҳо бохабар шудам. На самом деле дар роддоми Россия правильно питаться кунӣ, вообще-то правильно питаться мекунӣ, чунки только обеду, завтраки, ужини, больницаки мешинӣ. Барои ҳамин правильно питация бистрее восстановлять мешавад. Вес организми инсон агар баъди таваллуд карданам правильно питаться кунед, агар нағза тез ба худ мебиёяд. Ман ҳамина дарк кардам ки аз чӣ хейр аз ҳамин фаҳмиши худи инсонам вобаста аст. Дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб барои ки баъди таваллуд кардан барои шумо доғ мемонад, ҳеҷ вақт переживат накунед ва бо домашни условиям 6-7 моҳ мумкин не барои рӯи ягон чӣ молидан, чунки доғи мебрафтагиам ягон хел мекунед ки пӯста ё ки хушк мекунад, ё ки пӯсти қабат аввалаша месӯзонад, баъд доғ намерад. Аз ҳамин сабаб 6 моҳ 7 моҳ бояд бо саброна интизор бошед. Баъде ки набурафт, баъд ба косметолог ё ки бо ягон маскҳое ки дар одаме ки чанд маротиба истифода бурдагӣ аст, дар ҳамон аз ҳамин инсонҳо шумо бояд пурсида истифода баред. ана духтарҷонои азиз, ҳама вақт ҳаракат кунед правильно питатсиянда бошед. Вақте ки правильно питатсия мекунед, на балки бароятон умуман дар тамоми организматон фоида мебиёрад. Дӯстони азиз, ман он чизе ки ҳозир истеъмол кардам ва истеъмол накарда ин чиза фаҳмидам, результаташа барои шумо мегӯям. Ман за последнее время кай нон хӯрдагӣ будам, вообще эсамандам нест гапа росташ. Иногда чёрный хлеб без дрож мегирам, чунки хонандаям чёрный хлеб ҳеҷ кас намехӯрад кроме ман. Барои ҳамин агар нимта гирам, агар ман ба як ҳафта изофа бас мекунад. Иногда мешавад лаваш истеъмол мекунам, лаваш чунки бе дрож тайёр мешавад. Ва аз ҳамин картошка зирбон, бисёртар мардуми мо ин картошка зирбона ҳамаям дӯст медорад, бисёр мекунем. аз ҳамин картошка зирбон паҳрез кардам. лекин шукрони худованд ки ҳозир саломатимам нағз, худова нағз ҳис мекунам. весамам иқадар вазбинам не, бо ҳаракат кардосиям ҳозир правильно питаться кардам ба, чунки вақте ки агар баъзе вақтҳо баъзе ҳолатҳо мешавад ки хел чӣ хел мегӯям хӯрдан ба o'ch мешавам, хел давр мебиёд ки чӣ хел паҳрез накарда мехӯрам, баъд хел худама вазбин ҳис мекунам, тамбал мешавам, ягон кор кардан хушам ба намебиёд, ягон чи кора ба анҷом расондан вообще хушам ба намебиёд. Аз ҳамин сабаб ман ҳама вақт вақти питаться кардосагиндаям бо эътибор бошедам. духтарон, ҳозир қитъи ҳамроҳи шумоён маска тайёр мекунем. ин маска барои доғи рӯи нез кардан
خیلی گاز من اول شما دفعه موندم دخترها وقتی که بعدی تولد کردن بعدی فرزند به دنیا آوردن هیچ یگون خیل маска ёки крем ёки косметолог мумкин нест. Бояд ба мурури вақт вай худаш мерад. ин маскаи тайёр мекунем ки ба он одамое ки аз офтоб рӯйшон доғ зер мекунад. Ин бисёртар барои оҷинг рӯи одама таранг пӯсти одама таранг нигоҳ медорад. дӯстони азиз барои ин ба мо лимон лозим аст. чӣ хеле ки дидосед лимон кислоташ бисёр аст. ҳамаи мо медонем кислоташ бисёр аст. аз ҳамин сабаб бо як меъёри худ ҳамроҳ мекунем. ҳозир ман барои шумо ҳамаша нишон медиҳам дӯстони азиз. боз дар ин ҷо сметана рӯи одама мулоим мекунад. агар рӯйтон хушк бошад вақте ки агар лимон истифода мебаред лимон ҳатман рӯи одама хушк мекунад. лимон асосан барои рӯйҳои жирни угрӣ мебурад. на самом деле это классные вещи, как говорится, барои рӯйҳое ки жирни аст угрӣ мебурад. вақте ки лимона дар рӯи хушк истифода мебарем дар ҳамин сабаб мо сметана истифода мебарем чунки сметана камтар мулоим мекунад рӯйтона сахти хушк бадам кара намепартод жирниам намекунад. боз дар ин ҷо духтарон ман витамин Е истифода мебарам. витамин Е ҳамроҳ мекунем. ҳозир дар ин ҷо истифода бурдаги як дона мондаги ҳозир инам боз ҳамроҳ мекунем. дӯстони азиз рафтем шурӯъ мекунем тайёр мекунем. дӯстони худа сметана як бор рӯва молданба бас мекунад. хаби камтар дика гирем зиён намекунад бисёртар шавадан. дар ин ҷо камтар соки лимон ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дидосед духтарҷонон ним қошуқ аст. ин қошуқи ман калон шумо лошкаки майдакти як чайни лошки меандозед. витамин Е истифода мебарем. баъд ина оҳиста оҳиста омехта мекунем. дӯстони азиз вақте ки маска тайёр мекунед маская ҳамин ки тайёр кардед сразу рӯйтон ба намемолед. бояд 20-25 минут истад ки ҳамаш маҳсулотое ки ҳамроҳ кардем як дарагиш ба нағз маҳлул шавад. дӯстони азиз маскаи мо тайёр шуд. ҳозир ина мо мемонем 15-20 минут баъд ман рӯба мемолам.